ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мо хостем имрӯз дар бораи яке аз растаниҳои беҳтарин ки хосияти шифобахшӣ зиёд дорад ба шумо маълумот дода бошем. ин растанӣ ном дорад настаран, яъне ки дар баъзе минтақаҳо онро хуч ёки ҳулул ёки ба забони русӣ гӯем шиповник мегӯянд. ин растанӣ хело ҳам фоидаи зиёд дорад. моро то охир гӯш кунед, зеро шумо аз ин видео дар бораи настаран, яъне ки дар таркиби настаран кадом витаминҳо, элементҳои химиявӣ ва кадом хусиятҳои шифобахширо доро мебошад, барои кадом инсон, барои кадом бемориҳо даво мебахшад ва чӣ хел тайёр кардани дору аз қисмҳои ин растанӣ, яъне ки настаран, масалан аз решааш чӣ хел дору тайёр кардан, баргаш, худи мевааш чӣ хел дору тайёр карданро мо ба шумо дар рафти видео фаҳмонида медиҳем. то охир бо мо бошед. настаран бутаи хордори бисёрсолаи баландиаш то 3 метр аст. он дар ноҳияҳои мӯътадил ва субтропикӣ нимкораи шимолӣ мерӯяд. настаран дар бешаю дашт, соҳили дарёи Кул ва лаби чашмасорҳо бисёр мерӯяд. инро дар ноҳияҳои Тоҷикистон вохӯрдан мумкин аст. настаранро чун ғизо ва дору меваашро истифода мебаранд, ки онро охири тирамоҳ, замоне ки комилан пухта расида ранги сурхи баланд мегирад, ҷамъоварӣ мекунанд. баргҳо ва гулҳои настаранро низ чун даво истифода мекунанд ва онҳоро дар баҳор мечинанд. дар таркиби настаран хеле моддаҳои кимиёвӣ вуҷуд дорад ва аз моддаҳои кимиёвии ин растанӣ хеле бой аст. дар 100 грамм меваи хушккардаи ин растанӣ 14 грамм об, 4 грамм сафеда, 60 грамм қанд, 10 грамм нахи ғизоӣ ва 5 грамм кислотаи органикӣ вуҷуд дорад, ки дорои 253 килокалория энергия мебошад. настаран саршор аз витаминҳо ва маъданҳо бой буда, дар таркиби он калий, натрий, оҳан, каротин, витаминҳои Б, витамини B2, витамини ПП, витамини С мавҷуд аст. настаран аз мис, оҳан, манган, молибден, кобалт, витаминҳои B6, К ва Э хело ҳам бой аст. настаран аз замонҳои қадим дар миёни халқҳои гуногун маълуму машҳур буд. римиҳои қадим онро рамзи одобу ахлоқ меҳисобиданд. юнониҳои қадим атрофи қасри Афродитро бо бутаҳои садбаргу настаран ороиш медоданд. абуалӣ ибни Сино фармудааст, ки настаран дар дараҷаи дуюм гарму хушк аст. ҳама гунаи он хусусияти поккунанда ва латифкунанда дорад. овоз ва садодиҳии гӯш ва дарди дандонро фоида дорад. настаран варамҳои гулӯ ва бодомакҳоро шифо мебахшад. қайро ором сохта ҳақиқро нест мекунад. амирдавлат фармудааст, ки агар онро бо май ҷӯшонида истеъмол намоянд, исҳолро мебандад. агар дар обҷӯши он оббозӣ намоянд, аз бавосир ва дарду сӯзиш шифо ва таскин мебахшад. агар шираи онро ба рӯй моланд, аз таъсири офтоб нигоҳ медорад. аз сурфаю хунтуфкунӣ шираи обҷӯшаш фоида дорад. истеъмоли меваи хушкаш аз захми меъда, исҳолу хунрезиҳо одамро шифо мебахшад. муҳаммад ҳусайн навиштааст, ки настаран бандҳоро мекушояд ва баданро тоза мекунад. бӯи гулаш қалб, майна ва узвҳои ҳисро пурқувват намуда, майнаро гарм ва рагҳои асаби шахшударо шифо мебахшад. барги гули настаран аз дарди дандон, илтиҳоби ком, бодомакҳо, гулӯ нофеъ буда, дилзанӣ яъне дилтапакро ором сохта, ба бемории ҷигар, зарпарвин фоида дорад. орух, қай ва дилбеҳузириро рафъ месозад. мураббо аз гулҳои настаран ҳолати беморонро хуб намуда, дилзаниро ором месозад ва дилро пурқувват мегардонад. дар тибби мардумӣ тоҷик обҷӯш дамкардаи меваи настаранро барои шахсони заифу лоғар
بیماری زنگیله یعنی که سینگ میگویند هنگامی کسلی‌های دل، جگر و تلخدان و معده روده وسیع استفاده برده می شود. در طب مردمی روز میوه، برگ، شیره و ریشه نسترن را برای معالجه زنگیله یعنی که سینگ، خونریزی های دندان، کمخونی، بیماری چشم، جگر، معده گرده، سنگ گرده، اویتامینوز استفاده برده می شود. آبجوش و دم کرده میوه‌اش را اینچنین برای معالجه استخوان‌های شکسته، بیماری سرایتی استفاده می‌کنند. آبجوش ریشه‌اش را در شکل حمام برای طبابت فلج، لکوتشوی، موشک‌های دست و پا که توسط نقرس تربات به عمل می‌آید به کار می‌برند. در طب تیبت میوه نسترن را برای معالجه اتروسکلروز، سیل، بیماری عصب استفاده میبرند. تا امروز در طب مردمی تیبت میوه های آن را برای طبابت اویتامینوز، بیماری جگر، تلخدان، التهاب همشیری معده، زخم معده و روده 12 انگشته، کسلی های گرده و راه پیشابدان استفاده برده می شود. از میوه های نسترن قیام ویتامین نوک تیار کرده می شود. نیم عصر پیش معین کرده بودند که قیام نسترن برای معالجه بیماری التهاب جگر و تلخدان فایده آور است. از برگش شربت به عسل تیار میکنند که آن را برای طبابت بیماری التهابی و زخمهای پرده لعاب دهان و دم خورده اش را برای معالجه بیماری عضوهای هاضمه توصیه داده می شود. در طب معاصر میوه نسترن را همچون داروی پلی ویتامینی یعنی سر ویتامین هنگام نارسایی های ویتامین های گوناگون، لاغری و کمخونی وسیع توصیه داده می شود. از جمله هنگام نرسیدن ویتامین های C و P، نفاذت دیواری رگ های خون، ویران و مقاومت پیدا کردن از تاثیر عامل های کسری آوری درونی یعنی که فایده دارد. داروهای نسترن را اینچنین به کسلی های گرفتاران بیماری شدید و مزمن، سرایتی جگر، تلخدان، زخم معده روده، گموفیلی، خونریزی های شوش، بچه‌دان و غیره توصیه داده می شود. میوه‌اش را برای طبابت گزک شوش، دیق نفس استفاده می برند. داروهای نسترن جریان لخته‌شوی خون و مبادله ماده ها را به اعتدال آورده فعالیت عضوهای تناسل و جریان اکسیدشوی برقراری را در بدن بهتر می کند. داروهای میوه نسترن که ترکیبشان از کسلات های اسکاربین بایست دارای خصوصیت های گوناگون فارماکولوژی می باشند. استفاده نسترن در غذا. نسترن را در غذاهای گوناگون استفاده میبرند که مثلا در شرایط خانه از نسترن نوشابه، مربا، شیره، چای، کوکتیل ها و غیره تیار میکنند. مربا از نسترن یعنی که طرز تیار کردن مربا از نسترن 1 کیلوگرم میوه نسترن 1.2 کیلوگرم شکر. میوه نسترن را از تخم و مویک‌هایش تازه کرده در آب جوشیده ایستاده 2 دقیقه نگاه داشته آن را از الک گذرانیده پس از تراویدن آبش به سیرپ 70% گرم انداخته تا 4 ساعت نگاه داشته پس تا تیار شدنش می جوشانند. شیره نسترن 1 کیلوگرم نسترن 2 استکان عسل 2 لیتر آب یعنی که برای تیار کردن شیره نسترن 1 کیلوگرم نسترن 2 استکان عسل 2 لیتر آب. میوه نسترن را از دانه ها جدا کرده تا ملایم شدنش جوشانیده پس در ظرف سیردار با چوب دستی مخصوص مالیده میده کرده پس به بالایش 2 لیتر آب و 2 استکان عسل را ریخته تا جوشش آورده پس به ظرف‌های تمیز داده میریزند و دهان آن را محکم میکنند. پس شیره نسترن حاصل می شود. اکنون ما به شما در آخر ویدیو
доруҳое ки аз настаран тайёр мекунанд барои бемориҳое ки дар боло номбар кардем, доруҳои тайёрмекардагиро дар ин ҷо тарзи тайёркунии онҳоро мо ба шумо гуфта медиҳем. холосас яъне ки сироп аз қиёми ғализи обии меваи настаран бо қанд ҳосилшуда. онро чӣ хел тайёр мекунанд? онро барои муолиҷаи бемории ҷигар ҳамчун талхарон ва дар шакли хориҷӣ ҳангоми бемории нурӣ истифода мебаранд. тарзи истифодабариаш як қошуқчагӣ 2-3 бор дар як рӯз. халосасро дар зарфҳои шишагини 300 мл истеҳсол мекунанд. муҳлати истифодабариаш 3 сол мебошад. дигараш бошад каротолин. қиёми равғанини каротиноидҳо аз қисми гӯштии настаран ки дорои токоферолҳо, кислотаҳои чарбӯӣ, носер ва дигар маводи фаъол мебошад ва барои муолиҷаи ҷароҳатҳои трофикӣ, зардзахм ва бемории пардаи лӯъоби даҳон истифода мебаранд. каротолинро дар зарфҳои шишагии 100 мл истеҳсол мекунанд. муҳлати истифодабариаш 2 сол мебошад. анакун мо тарзи тайёр кардани меваи настаранро дар шароити хона, яъне обҷӯши меваи настаранро чӣ хел тайёр мекунанд? 20 грамм меваи хушки настаранро дар зарфи сирдор андохта ба болояш ним литр оби ҷӯшида истодаро мерезанд. дар оташи паст 10 дақиқа ҷӯшонида, баъд 6 соат онро дам медиҳанд. баъд аз он онро гирифта полонида ним стаканӣ 3 бор дар як рӯз ҳамчун қувватбахшу рӯҳафзо истеъмол мекунанд. дамхӯрдаи барги настаранро чӣ хел тайёр мекунанд? як қошуқи ошхӯрии барги хушки настаранро дар зарфи шишагин ё сирдор андохта ба болояш 1 стакан оби ҷӯшида истодаро мерезанд. дар ҳамоми барқӣ гарм карда 45 дақиқа дам медиҳанд. баъд аз он полонида 0,5 стаканӣ 3 бор барои муолиҷаи бемории меъда ва талхадон истеъмол мекунанд. обҷӯши меваи настаран. як қошуқи ошхӯрии меваи настаранро дар зарфи сирдор андохта ба болояш 2 стакан оби ҷӯшида истодаро рехта дар оташи паст 10 дақиқа ҷӯшонида, як шабонарӯз дам дода, полонида ним стаканӣ 2 бор дар як рӯз барои муолиҷаи санги гурда истеъмол мекунанд. обҷӯши решаи настаран. 2 қошуқи ошхӯрии решаи хушки майдакардаи настаранро дар зарфи сирдор андохта ба болояш 2 стакан оби ҷӯшида истодаро рехта дар оташи паст 15 дақиқа ҷӯшонида, хунук намуда, полонида 2 қошуқи 4 бор дар як рӯз барои муолиҷаи санги гурда истеъмол мекунанд. ин буд маълумоти пурра дар бораи хосиятҳои шифобахшии настаран. онҳое ки моро гӯш кардед ба видео лайк монед. хосиятҳои дигари шифобахшии ин растаниро агар донед ҳатман ба комментария нависед. ба канал обуна шавед, зеро шумо дар видеоҳои оянда, видеоҳои пештарае ки мо сохта будем дар бораи касалиҳои гуногун ва хосиятҳои шифобахшии растаниҳо ба ин бемориҳоро маълумот медиҳем. оянда мо дар нақша дорем хосиятҳои шифобахшии тамоми маводҳо, яъне ғизоҳое ки мо дар рӯзгор истифода мебарем, ҳамаи онро ба шумо гуфта бошем. пас меҳнати моро қадр кунед. ба канал обуна шавед, ба видео ҳатман лайк монед, дӯстони худро ба ин канал даъват намоед. бигзор ҳамеша саломат бошед, ҳеҷ вақт танатон бемор нагардад. дар паноҳи худованд бошед.